Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи роббил оламин вассалоту вассаламу ало расулиҳил карим ва ала алиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Аллоҳи меҳрубона дуо мекунам, ки Худованд майлҳои шуморо, муҳаббатҳои шуморо бо ба сӯи динаш зиёд бигардонад. Ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд бемориҳомона шифои комил диҳад, муҳоҷирҳову мусофирҳое ки аз ин мулки мо ҳастанд, Худо ҳамагитона коротонда барору баракат диҳад, сахтиҳову мушкилотҳотона бо фазлу карамаш дур гардонад. Ва имрӯз ки бисёри шумо саъй ва талош дорем, ки хонадонтон биёен, ба ватантон биёен, Худои меҳрубон ин соатҳову ин рӯзҳоро ҳам барои шумо осон гардонад. Ва Худои меҳрубона дуо мекунем, ки Худованд дар ин мулки мо, дар ин диёри мо ҳамеша хушиҳову ҳамеша хубиҳоро бардавом нигаҳ дорад. Ва ҳар касе ки имрӯз нияти нек дорад, гумони нек дорад, ҳамеша гӯем қадами нек дорад, Худованд хайри дунё ва охирата насибаш бигардонад. Ҳамаи гузаштагони моро Худо раҳмату мағфират кунад ва Аллоҳи меҳрубон таманниёту мақсудҳои нек мона бо фазлу карамат ҳосил бигардонед. Вақте ки одам дар хобаш мебинад ба фарзандашай, ба модарашай, ба ягон наздикашай, ё аслан хоб мебинад, ки дар ҳамин хобаш мисол ҳамин корҳои фаҳшову корҳои зишт дорад, албатта як хобҳои хуб нест. Вале ман барои шумо роҳҳои халосӣ аз ина мефаҳмонам, ки бародарони азиз ва гиромӣ, агар шумо мувофиқ ба суннат хоб кунед, иншоалло ин хобҳоро шумо намебинед. Яъне шумо пеш аз хоб кардан ҳатман, бародарони азиз, бояд пой ба таҳорат бошед. Пеш аз хоб кардан ҳатман шумо намозҳои хуфтантон бояд хонда бошад, таҳорат дошта бошед. Чӣ миқдори қувват дори, як варақ, 10 варақ аз Қуръон бихон. Ҳамчунон мо зикрҳои шаб дорем, зикрҳои шабмона бикунем, мувофиқи қувватмон Қуръон бихонем, намозмона хонем, таҳорат кунем. Омадем дар болои ҷогаи хобмон, вақте бо тарафи рост хоб мекунем, рӯ ба сӯи қибла, калимотҳои зайла бояд бигем: бисмикаллоҳума амуту ва аҳё. Парвардигоро, ба номи ту мемирам ва ба номи ту зинда мешавам. Яъне хобам як навъи мурданай. Худоё, ба номи ту мемирам ва ба номи ту зинда мешавам. Баъди оне ки мо, бародарони азиз, аз хоб бедор мешем, алҳамдулиллоҳи лази аҳяна баъдама аматана. Пайғамбар мо набӣ мегӯяд, баъди оне ки вақте аз хоб бедор шидӣ, дарҳол чӣ кор кун? Бугӯ ки ҳамду ситоиш, э Парвардигор, тура ки баъди оне ки мара миронда будӣ, боз зиндаам кардӣ. Пеш аз хоб, бародарои азиз, боз шумо қоидаҳои суннатӣ доред. Сураи Ихлос, қул ҳува аллоҳу аҳад, сураи Маъузатайн мегем, қул аъузу бираббил фалақ, қул аъузу бираббин нос. Ҳамчунон Оятал Курсӣ бихон, дар дастот дам кун, яъне шуф кун, тамоми баданата бимон, тамоми баданата. Баъд аз он, бародарам, тариқе ки гуфтам, ғалтида хоб кун, ку бибин ҳамин хобҳоро мебинӣ ё на. Ин хобҳо аз ҳисобе ки, бародарои азиз, таҳорат надорем, намозомон хондагӣ нест, мувофиқ ба суннат хоб накардем, калимотҳои зайле ки барои хоб кардан аст нагуфтем, ана баъд дар хобҳои мо шумо дигар анам хеле ҳар як ҷину ҳар як мақсад ҳамин гӯем аз авлоди шайтону инҳо дохил мешаванду Баъдам хеле ҳар гуна хобҳо ва ҳар гуна фикрҳои мо шуморо ҳар тараф мебарад. Гоҳ аз ҷомон дод гуфта мехезем, гоҳ бубин хобҳои даҳшатнок мебинем. Барои чӣ? Ба хотире ки ба мувофиқи суннат хоб накардем ё он чизҳоеро ки пеш аз хоб кардан дар кор буд мо шумо накардем. Барои ҳамин баъд ба ҳам хеле балоҳо мо шумо додарои азиз ва хоҳарои азиз мубтало мешем. Он чизе ки ман гуфтам мувофиқи суннат ҳаминҳоро кунед. Паямбарон пеш аз хоб кардан тамоми чароғҳоро хомӯш мекард. Имрӯз аку ӯ чароғҳое ки буд, имрӯз бигем ҳамин светае, ҳамин света мекушем, светҳоро ҳамараву. Паямбар ҳар дареро ки мепӯшид бисмилло гуфта мепӯшонид, ҳар зарферо ки данакша мепӯшонид бисмилло гуфта мемонд. Мегӯ вақте агар ба бисмилло дара бупӯшӣ, ба бисмилло зарфа даҳанша бупӯшонӣ, ҷин ҳамонро бардошта ҳуй карда наметавонад ё дар ҳамон ягон зиёну залал дода наметавонад. Инҳоро ҳазрат мекарду баъд меомад хоб мекард. Ҳоло бисёри бародаро аз мо мепурсанд ки ҳамин дар хоб кардан, яъне танаи луч хоб мекунанд, ин ҳам аз нигоҳи шариат иҷозат нест. Мувофиқи суннат бояд мо изорам дошта бошем, яъне изорҳои сабуке ки ҳаст вақтшда медухтан шалвар мегем, ҳамчунон таҳпӯш монам, як киртаакҳои мақсад ҳамун сабукакҳое ки буд остиндор, ӯро ҳам мепӯшиданд. Ҳатто тавсия ҳаст ки баъзе арақчинҳои тунуке буд ки сарошона мардум мепӯшониданд, хоб мекарданд. Зеро ҳар ҷоеро ки агар мега ҳамин ҷин луч биёвад, ҳамуҷаро мисос мекунад, ҳамуҷаро мақсад дастша мемолад. Баъд имкон дорад ки инсон зарар бубинад. Барои ҳамин шумо яъне дар ҳолати орён, дар ҳолати луч дар ҷойгоҳи хобтон хоб накунед, зеро инам аз таълимоти динмон нест бародар. Ба сари одам ҳазор фалокат ай. Дар ҳамин ҳолати хобе ки мисол як замин меҷунбад, бин аз ҷод баланд шиданда ба ӯ шакле ки ту берун мешай, хоҳӣ нахоҳӣ худам нороҳат мешай. Яъне бояд одам ҳама вақт дар ҳолати тайёрӣ бошад. Мумкин дар ҳамон ҳолат худо ҷонта бигирад. Вақте миён мебинанд ту луч мисол дар дарин ҷогаи хоб ҷонта гирифтай, гумонҳои бад дар ростат пайдо мешавад. Барои ми ҳар таълимотеро ки ислом кардай, бародарои азиз, и ба хайри ҷони мо шумо, и барои обрӯи мо шумо. Аллоҳи меҳрубон тавфиқ диҳад. Шумо хоҳед ки аз ин хобҳои зишт худтона дур кунен, ана ҳамин роҳҳо қатъи хоб кунен, ку бубинен ки хоб мебинен ё на. Ҳатто ман як асбоби фазоиле бигем, ҳатто як ҳадисе омадааст, мегӯяд ки ҳар касе ки агар бо таҳорат хоб кунад, нафас чанд нафасе ки мебарорӣ ҳамаш дар ҳисоби тасбеҳ меравад. Яъне нафаси ту субҳоналлоҳай, нафаси ту алҳамдулиллоҳай. Касе мегӯяд дуюм дараҷаш, касе агар бо таҳорат хоб кунад, ҷои хобаш ҳукми масҷида дорад, яъне ту дар масҷид нишастагӣ. Сеюм фазилаташ, касе агар бо таҳорат хоб кунад, ҳамон одам чанд соати хоб мекунад, 7 соат хоб мекунад, 8 соат хоб мекунад, ҳамчунон аст ки ӯ дар намоз истодагие. Тасаввур кун ки ту 7 соат, 7 соат ҷои хобат масҷид бошад, ту дар даруни масҷид 7 соат намоз хондай, 7 соат тасбеҳ гуфтай. Лекин касе агар дар ҳамон ҳадис хондам, касе агар бетаҳорат хоб кунад, ҳамчунон аст ки дар қабристон хоб кардагие. Яъне барои ягон нафъу барои ягон зараре нест. Яъне зарар дорад, вале ягон фоидае мақсад аз ин фоидаое ки гуфтам, аз ҳама ино ин маҳрум мешавад. Баъд хоб карданам бародарои азиз, ана гуфтем ки тариқаҳош бояд бо тарафи рост хоб мекунад, рӯ ба сӯи қибла. Баъд дар давоми хоб агар вай ҷош ивазам ки шавад, пуштшам гардад, инҷа да дигар боқӣ надорад. Дуюм хоб кардан да мегӯяд бояд бо шикам хоб накунӣ. Одам ҳеҷ вақт бояд бо шикам хоб накунад, пушташ мисол тарафи боло бошаду шикамаш мисол тарафи замин набошад. Хоб кардан ё ба пушт хоб кунед, ё бо паҳлӯ хоб кунед. Тариқаҳои дурустии хоб яъне ҳамин аст. Пайғамбар аз ҳамин манъ карда. Ё ин ки хоб карданда пота дар болои под монда хоб карданам ҳаминҷа мега кашфи сатр мешавад. Ба ҳамин хотир ҳаминам ҳазрат гуфтанд аз ҳамин хел тариқи хоб кардан худдорӣ кунед гуфтанд. Баъд хоб карданда ҳам поотона тарафи қибла накунед, зеро қибла шиори мусалмонҳо ҳаст. Ё агар тарафи Қуръон бошад, китобҳои исломӣ бошад, ӯ тарафам потона дароз накунед. Лекин дар хонае ки агар Қуръон бошад, хоб кардан, ҳамхобашидан инҳо ҳеҷ боке надорад. Ин аст барои як камтарак маълумот дар гирди ҳамон тариқаҳои хобе ки пайғамбармон кардааст. Иншоалло ҳамин хел хоб кунед, шумо ягон балки хобҳои бениҳоят зебо мебинед. Ҳоло бинед баъзеҳо мегӯянд ман Аллоҳро дар хоб дидам, баъзе мегӯянд пайғамбарро дар хоб дидам, баъзе мебинед ки мегӯянд ман олимҳоро дар хоб дидам. Ҳамонҳо аз рӯи бо тариқи суннат хобидан анами хобҳоро мебинанд. Бародарон, шумо ҳаракат кунед ки яъне дар фикрҳотон агар гӯем ки пайғамбарро хоб бинам, анами роҳе ки ман далолат кардам бикӯ, якум рӯз нашид, дуюм рӯз, сеюм рӯз, ҳатман дар давоми як ҳафтае иншоалло ба ҳамин мақсади ту муваффақ мешавӣ. Иншоалло пайғамбарро дар хоб мебинӣ. Саволи дигар: устод, ман тасбеҳи зиёд мегардонам, баъд тарафи осмон суф мекунам, дар ҳаққи падару модарам мегӯям, ин дуруст аст ё на? Яъне бародари мо мегӯяд ман тасбеҳи зиёд мегуму савобша дар ҳаққи падару модарам мебахшуму баъд тарафи осмон суф мекунам. На, ин суф кардани тарафи осмон ҳеҷ маъное надорад, бародари азиз. Ин чӣ маъно дорад ки мо тарафи осмон суф кунем? Ҳатто дар вақти ибодат тарафи осмон нигоҳ кардан худаш манъ. Чӣ аст дар осмон ки ту мисол тарафи осмон нигоҳ мекуниву хоб суф мекунӣ ё нигоҳ мекуниву ибодат мекунӣ? Барои ҳамин аз ин амалҳош мақсад даст бикашу, лекин зикрта бикун. Худои меҳрубон Қуръонда мегӯяд: я аюҳаллазина аману зкуруллоҳа зикран касира ва саббиҳуҳу букрата ва асила. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд чӣ қадар мара зиёд ёд кунед. Пайғамбари гиромӣ гуфтааст он қадар Худоро зиёд ёд кунед ки бигӯянд девонаай, яъне ҳатто бигӯянд и девона и қад мақсад бисёр зикр мекунад. Барои ҳамин зикри зиёд кунем, бародари азиз. Ба ҳар ҳарфе кунад одат забонат, ба рӯзи марг ояд дар даҳонат. Шумо бузургтарин ва болотарин ва беҳтарини зикр ла илаҳа иллаллоҳ аст. Ҳаминро бисёр бигед. Ҳоло бинед дар вақти ҳамун ҷон кандантонам шумо ла илаҳа иллаллоҳро беисм мегед. Ҳоло мана як навор дар ҳамин телефонам як бародармон партофтааст, як муаззин будааст, азон медодааст дар ҳолати кома рафтагиай. Вақте ки ба ароба табибҳо бурдестануш, дар ҳолати кома азон гуфтестай. Ҳо бин, забон ки одат дошт дар ҳамон ҳолат ҳам азон мега, ҳолати мурдана азон мега. Барои ҳамин касе ки одат кунад бо забонаш зиёд ла илаҳа иллаллоҳ, ла илаҳа иллаллоҳ, вақте ира ту бисёр мегӯй, бародарои азиз ва гиромӣ, бинед пайғамбари нозанин мегӯяд ман кана охира каломи ла илаҳа иллаллоҳ дахала алҷанна. Касе агар охирон ҳарфаш, охирон суханаш дар ҳамин дунё ла илаҳа иллаллоҳ бошад, ӯ дохили ҷаннат мешавад. Оё намехоҳӣ ки дохили ҷаннат шавӣ? Оё намехоҳӣ ки охирон ҳарфат ҳақорат не? Медонӣ ки имрӯз баъзе бародарои мо аз дунё мегзаранд, ҳақорат мекунанд, бин дод мегӯянд, фиғон мекашанд. Вале агар забонат бо ин калимаи зебо одат кардагӣ бошад, вақте ҳамун ҷонсупорӣ даҳам ла илаҳа иллаллоҳ, агарчи дар болои сарат мулло ҳам бига бугӯ ла илаҳа иллаллоҳ, бугӯ ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, беунам ту бар забонат ла илаҳа одат кардаи забони ту. Барои ҳамин зикрҳоро бисёр бигӯед, субҳоналлоҳ бигӯед, алҳамдулиллоҳ бигӯед, аллоҳу акбар бигӯед. Иншоаллоҳ ҳама инҳо савоб дорад, бародар азиз. Савоб шад дар ҳаққи гузаштаҳотон. Бубахшед, Мувофиқи ақидаи худмон савоби Қуръон, савоби садақа, савоби зикр, яъне аз бас ки амали солеҳ ҳастанд, савоби инҳоро ба рӯҳи гузаштаҳомон иншоалло мерасад. Лекин тарафи осмон суф накун, бародар азиз. Саволи дигар: зани якум шавҳарашро маҷбур мекунад, ки зани дуюмро се талоқ кун. Мард се талоқ мекунад, вале зани дуюм дар он ҷо ҳузур надорад. Ин талоқ мешавад ё на? Бародарои азиз ва гиромӣ, дар масъалаи талоқ кардан ҳозир будани зан шарт нест. Фақат шунидану ҳозир будан фақат барои никоҳ аст. Дар никоҳ занеро ки бояд ту никоҳ кунӣ, бояд ки вай бошад. Занеро ки бояд ту никоҳ кунӣ, бояд бахшидану қабул кардана бишнавад. Лекин дар талоқ ин нест, бародар азиз. Дар талоқ агар ҳеҷ кам набошад, худат то кам бошӣ, бо забонат ҳамин қадаре буй, ки ман зан ма талоқ кардам ё се талоқ кардам, агар ҳамин гӯшат ҳамун садота бишнава, ҳамун талоқ воқеъ мешавад. Ҳеҷ кам ки набошад, зантам ки нашнавад, худат ба гӯшат ҳамун овози худта бишнавӣ, талоқ воқеъ мешавад. Ё талоқ агар бо тариқи дасти як бародар бугӯя, мера бара ҳамун зани мара бугӯ, ки ман талоқш кардам, ё як мактуб бинависӣ, роҳӣ кунӣ, агарам ё тасдиқ шаванд, албатта талоқ воқеъ мешавад. Саволи дигар: дар бораи банк пул монию фоизашро гирифта ба фақирҳо хайр кунӣ ҷоиз аст ё на? Яъне одамо пула мебаранд, дар банк мемонанд, баъд фоизша мегиранд, фақирҳоро метаҳанд. Мақсад захира кардани дар банк ё барои ҳифзи молтон ҳечи боке надорад. Шумо бар ин мақсад пулҳотонро дар банкҳо ҳам ки монед, аз мақсад ҳифз кардан то ягон залалу зиён наёяд. Вале агар ба шарте ки мисол мулки ғайри мусалмон бошад, чандин борҳоеро мо гуфтем, дар мазҳаби худмон муомилаи банкӣ ба одамои ғайри мусалмон дурустай. Яъне фоизшам ки бигирен истифода кунен, чӣ боке надорад. Фақат фоиз бар мусулмон ба мусалмон да иҷозат нест. Вале агар вақте ки аз банкҳои мусалмониам ки фоиза гирифтен, бурден дар даст як бечораву нотавонам ки доден, як ҳоҷати вай тамом мешавад. Мақсад мебари аяму сум ягон чи як мехарӣ, метиш, ҳоҷаташ буд мешавад, ҳоҷаташ бароварда мешавад. Вале вай ҳамчун хайр бугӯй дар номаи аъмоли ту нависонда шавад, инаш нависонда намешавад. Вале ба ҳар ҳол ҳоҷат бароварда мешавад. Бобои ҳоҷӣ, барои шаҳрвандии Русия шудан баъд аз ЗАГС бо ҳамсари худам ҷудо шавам ё бо ин никоҳи мо ягон хатар дорад ё на? Яъне касое ки барои шаҳрвандӣ шудан, гражданини Россия шидан, аз ЗАГС ҷидо мекунанд. Албатта вақте аз ЗАГС ҷидо кардем, як талоқи боин мешавад. Яъне бояд аз сари нав, бародари азиз, шумо бояд ки бо аз сари нав никоҳ кунед, зеро шумо ин талоқи боинае. Худой накарда агар ягон бори дигар бо як ду талоқш кунӣ, бо ба як талоқ бо ино якҷо мешаванд, ҷамъ мешаванд. Барои ҳамин шумо карден шаҳрвандирам ки гирифтен, аз сари нав бо чӣ кор кунен? Никоҳ кунен, иншоалло дурустай. Калимаи алиф чӣ маъне дорад? Ва агар гӯӣ ки ҷинси худо зан ё мард аст, ё дасту по дорад ё надорад, ин ширк аст назди Худованд. Бародарои азиз, калимаи алиф чӣ маъне дорад? Ана ин хеле маъно наомадааст. Мақсад мо 30 ҳарф дорем дар алиф, б, т, с, ҷим мегем. Ҳамон алиф қатъи ҳамза ана 30 ҳисоб мехӯрад, лекин агар ҳар ҳарфи а ҳисоб кунем, 29 та мешавад. 29 ҳарф. Алиф чӣ маъне дорад? Ӯе ки дар Қуръон омад Алиф лам мим аку онҳоро бародарои азиз ана сирҳои Қуръон мегӯянд, ёро аз ҳуруфи мақтуа мегӯянд, бо бигем яъне секретҳои Қуръон мегӯянд. Вале муфассирҳо ҳар чӣ маъно карданд, мумкин алифа ана одоба мегӯянд, алифа ибодата мегӯянд, алифа улфата мегӯянд, лекин он чизеро ки Аллоҳ медонад, ҳаминҳо бо Худо раҳматшон кунанд муфассирҳоро, мегӯянд ки Худои меҳрубон доност. Барои ҳамин мо ҳам намедонем алиф чӣ маъне дорад, бе чӣ маъне дорад. Ин фақат як алифбо ай. Чӣ хеле ки дар алифбои худмон а дорем, б дорем, мисол в дорем, с дорем, аки ёро маъно намекунад. Ё фақат барои омӯзиш ай, барои мисол бигем ки пайваст кардани калимаҳо истифода мешаванд, то ёд гирифтани хондан мешаванд. Ин хел инҳоро маъно намекунад. Худо раҳмат кунад азизои Худоро, мегуфт 29 ҳарфи сиёҳпӯши сиёҳдил ҷамъ шуд, аз дили торики онҳо нури эмон ёфтанд. Аками 29 ҳарфи алифбои арабиро ба назм дароварданд. 29 ҳарфи сиёҳпӯши сиёҳдил ҷамъ шуд, аз дили торики онҳо нури имон ёфтанд. Чӣ қадар як маънои баланде дорад бародар аст. Маъно яъне ҳамаи ҳарфҳои ҳамин сиёҳпӯш ё сиёҳдил маънош ҳамине ки аз дили торики инҳо нури эмон ёфтанд. Яъне хондани ин, таълим гирифтани ин барои ту ахир чӣ меорад? Ҳамун ба имону ба нури имону ба ҳамин роҳи нек тра бурда мерасонад. Вале Худованда бародарои азиз инҷада гуфтааст ки зан бигем ё мард бигем, ё ин ки мақсад ана Худованда бигем даст дора, по дора, оё инҳо мақсад ана оё иҷозата ё не? Иҷозат нест бародарои азиз, ҳеҷ вақт иҷозат нест. Худованда ба ҳеҷ чиз нисбат додан иҷозат нест. Ҳатто бинен ояти Қуръон дорем, ман сураша бинам, дар сураи Шуро ояти 11 Худованд мегӯяд лайса камислиҳи шайъун ва ҳува самиъул басир. Аллоҳи бузургу тавоно ба ҳеҷ чиз монанд нест. Бинен, монанди Худованд ягон махлуқш монанди худаш нест ва ӯ Аллоҳ шунаво ва биност. Яъне Худованд дар Қуръон вожаи калимаи яд омадааст, яъне даст омада, дасти Худо, ана соқи Худо, бин рӯи Худо, ваҷ омадагиай, соқ омадагиай, яд омадагиай. Бинен ҳамино омадагиам, вале мисол самиъ омадагиай, басир омадагиай, шунаванда аст, бино аст. Лекин бародари азиз, на мисли ин шунидани мо бо гӯш, на мисли бо чашм дидани мо, инҳоро намешавад. Ҳамоно яъне ино сифате ҳаст мега аз барои Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу, лекин он ҳаргиз ба маънои узв ва андом набуда, балки бо маъноест ки шоиста ба зоти ақдаси ӯст. Яъне ҳеҷ гоҳ мо бародарои азиз ва гиромӣ наметавонем ки даст мисол вақте мегем ишора кунем ба дастои худмон, ё рӯй мегем ишора кунем бо рӯи худмон. На, яъне ҳамаи инҳо мега чи аст? Инҳо мега шоиста ба зоти ақдаси ӯст. Ҳеҷ кас бародарои азиз аз ин огаҳӣ надорад. Барои ҳамин бисёре аз ин гурӯҳҳое буданд, мисли гурӯҳҳои мушаббиҳаву муҷассимаву, ки ҳатто инҳо бародарои азиз Аллоҳи меҳрубона чӣ хеле ки имрӯз калимаи арраҳмон алал арш иставо, калимаи иставора, яъне Худованд, Худованда инҳо ҳамин ҳамин гурӯҳҳои муҷассима ки Худованда ҳамчун ҷисм қоиланд, яъне мақсадшон чи ай? Худованд дар арш нишастагӣ ай. Иёра гурӯҳҳои муҷассима мегӯянд. Ино бисёр гурӯҳҳои хатарноканд бародари азиз. Ӯ одаме ки Худованд ҳамчун ҷисм қоил боша ва мусалмон нест, ки инҳо ҳатто мегӯянд Худованд дар арш қарине, дар арш қарор гирифт ба маънои дар арш нишаст. Ин бисёр як сухани вазнин ай. Вақте ки агар Худованд дар арш нишастагӣ бошад, мо ҳадисеро хондем ки ҳазрати Саъд ибни Маоз вақте ай дунё гузашт, паямбар гуфт арши Худо ларзид, арши Худо ҷунбид. Мурод аз арш як махлуқаю арш. Худованд ниёзе ба махлуқш надорад. Модоме агар дар арш нишастагӣ бошад, вақте арш ки ҷунбид, Худо ҳам меҷунба, наузубилло. Оё ин ягон айб нуқсон бад дар рости Худо намешавад ки Худованд ё Худованд дар болои арш буду арш ҷунбид? На, бародари азиз, ин эътиқодҳоро қабул накунед. Ҳоло ман иншоаллоҳ Худо дар куҷост барои шумо илман исбот мекунам. Оятҳое ки дар ин боб омадааст чӣ маъно доранд, ҳадисҳое ки дар ин боб омадааст чӣ маъно доранд. Ҳеҷ гоҳ инро қабул мо надорем ки Худованд дар арш қарор гирифт ё нишаст. Яъне нишастани дар арша ягон мазҳаб, на ҳанафӣ, на моликӣ, на шофӣ, на ҳанбалӣ, ҳеҷ кадом инҳо қарор гирифтани Худованда дар арш қабул надоранд. Анамиёро гурӯҳҳои муҷассима мегӯянд. Бо мушаббиҳа дорем. Мушаббиҳаш, бародари азиз, ҳатто инҳош бо бадбахтишон дар ин аст ки Худованда ба пирамард ё Худованда ба як ҷавон нисбат метаҳанд. Гурӯҳҳои ҷаҳмия дорем, муаттила дорем ки инҳо бо тамоман Худо намешнавад, Худо намебинад, Худо мақсад даст надорад. Чӣ ақидаҳои ботилҳое ҳастанд. Барои аз инҳо бисёр эҳтиёт кунед. Фақат ин қадар донем, бародарои азиз ва гиромӣ, ки Аллоҳи мо бузург аст, Худои мо болост, Худои мо бартар аст, бартари аз арш аст. Ва ҳамчунон дар масъалаи он яде ки меяд, даст меяд, рӯй меяд, бинед, инҳоро мо, бародарои азиз, ҳамон Худои меҳрубон лайса камислиҳи шайъун нест, ҳаммонанд надорад Аллоҳи меҳрубон. Ҳеҷ махлуқш ба ӯ монанд нест. Дар даст гуфтан, дар рӯй гуфтан мақсади мо узву андом набошад. Ин шоиста ба зоти ақдаси илоҳӣ аст. Тамом. Аз ин, бародарои азиз, дигар мо шумо бояд фаротару болотару дигар нарем ки то аз ҳамин равияҳои муҷассимаву мушаббиҳаву ҷаҳмияву муаттилаву аз ҳамин гурӯҳҳо бо мо шумо ба ҳисоб наравем. Саволи дигар. Занам ҳар боре ки ба хонаи модараш мерафт, ҳамаи гапҳоро бо модараш мерасонд. Ман як бор асабӣ шуда гуфтам, агар ин бор равӣ, барои ман 3 талоқ. То ҳол нарафтааст. Оё талоқи шартӣ ягон роҳ дорад ё на? Бародарои азиз ва гиромӣ, албатта талоқҳое ки бо тариқи шарт мешавад, мисли ин бародари мо гуфтааст, агар як бори дигар хонаи модарат барай, 3 талоқ. Аввалан, бародарои азиз, шумо ин қадар ҷоҳил нашавед, ин қадар аблаҳ нашавед. О хонаи падар рафтану модар рафтани зана ман накунед. Рафтани ӯ хонаи падару модар хубай, падару модар барои ӯ азизай. Ҳеҷ гоҳ ҳамин шартҳоро намонед ки ё ма ё падару модарат. О ту кӣ? Ту агар 100 нафар ки шавӣ, ҷои падару модарша гирифтан наметавонӣ. Ба ин шартҳот якбора зиндагита талх мекунӣ, бародари азиз ва гиромӣ. Ҳамчунон ин шартҳоро намон ки хонаи падару модар рафтӣ, ту ба ман талоқ. Охи ин чӣ шарти аҳмақонае ҳаст ки, бародари азиз, шумо ба ин корҳо даст мезанед? Агар касе ки ҳамин хел шарт мемонад ё мега агар ҳамин дар пота берун кардӣ, ту 3 талоқ. Агар як бори дигар ман бинам ки ту телефона дар дастат гирифтай, 3 талоқ. Агар ман як бори дигар мисол фалон корро бибинам, ту 3 талоқ. Ё талоқҳои шартиянд. Агар ҳамун шарт Ё ҳамун мисол бигем ҳолат агар рух дод, занак се талоқ мешава охир. Ана ки бародари мо мегӯяд роҳи халосиш чиай? Роҳи халосиш ҳамине ки шумо пеш аз оне ки ин хонаи модар шава, шумо аку бояд ки ира ҷавобша тиҳен. Бигин ки мақсад занак мақсад ман тара сар додум ё ҷавобта додум. Ҳамин ҷа як талоқи боин мешавад. Ана дар ҳамин ҳолати талоқиш, дар ҳамин ҳолати талоқи боиниш бирава хонаи модараш. Зеро ӯ дар ҳолати талоқ ки рафт, ӯ се талоқ дига воқеъ намешавад. Бирава хонаи падараш, модараш гашта биёя, ай сари нав баъд никоҳ кунину мақсад эҳтиёт кун ки дар дасти ту дигар ду талоқи дига мондай. Якумш, дуюмш ки ҳеҷ вақт ин шартҳоро дигар намонед. Зеро ба ин шумо баъд бародарои азиз якбора зиндагиҳотонро талх мекунед. Талоқ ҳам як чизи оддиву сода мешавад. Баъд дигар мақсад талоқ мекунед, роҳҳои ҳалша намеёвед. Бисёр мушкилотҳои зиёд дорад бародарои азиз, ин корро ҳеҷ гоҳ накунед. Хуб, саволи дигар: намози таҳаҷҷудро бо ҳамсарам ҷамоат хонам ҷоиз аст ё не? Намози таҳаҷҷуд аз зумраи намозҳои нофила, яъне намози шаб. Ҳар кас бояд алоҳида хонад. Занак ҳам алоҳида, мардак ҳам бояд алоҳида хонад. Ҳеҷ вақт иҷозат нест ки мо намози бигем таҳаҷҷуда бо занмон якҷоя ҷамоат кунем. Инаш иҷозат нест. Хуб, як духтаре буд дар вақти донишгоҳ хонданамон ки бисёри бачаҳо ӯро ғам медоданд, аммо ягонтааш ба мақсадашон нарасиданд. Баъд як писар бо ӯ фотиҳа карду баъди шарманда карданаш ӯро партофта рафт. Ҳозир духтар ҳомиладор. Ман бошам бо як духтари хешамон дар фотиҳа ҳастам. Ман фотиҳаамро бо духтари хешамон гардонаму ба хотири худо ва обрӯи ҳамин духтари ҳомила бо ӯ издивоҷ кунам, гунаҳгор мешавам ё савоб мегирам? Илтимос, як маслиҳати хуб диҳед бобоҷон. Бародари азиз ва гиромӣ, бисёр як бачаи хубе будааст. Кадом ҳамсинфишон мақсад фотиҳа карданд, ин духтарака мақсад ҳомиладор карданд. Оли то никоҳ норасидаву то тӯй нокарда мақсад аз ин духтар ҷудо шиданд. Ин ҳолати духтарам ҳолати ногуворай. Ин бачаа ки барои обрӯям духтарак нарезад, ҳатто худаш дар фотиҳа. И раҳма бинем бародарои азиз, худаш дар фотиҳа. Мега ки ман мақсад ай фотиҳам бигардуму ҳамира бигирам то ҳамин духтарак шарманда нашавад. Аку ман тавсияам бародари азиз ин аст ки шумо аз фотиҳато нагардед. Онеро ки падару модар қати маслиҳат кардед, ба падару модар қати рафтаву и фотиҳаеро ки бо ӯ кардин, вақти ира мегардонен, аллакай ин ғамхории шумо дигар маъне надорад. Бин, инҷа да як кори савоба ният дорӣ, унҷа як кори савоба айдаст метӣ. Яъне унша уҷа шарманда мекуниву инҷа да иша мисол бигем дастгирӣ мекунӣ. Барои ҳамин ин корро додари азиз накунен. Ҳамон фотиҳае ки доштен бо ҳамун духтарак шумо иншоаллоҳ издивоҷ кунен ва барои ин ғами хӯрдагид, барои ин раҳми кардагид ту иншоаллоҳ пешгоҳи худоро савоб мегирӣ. Фақат дуо кун ки худои меҳрубон ин хоҳарои мо ин хел фиреб нахӯранд, ин додарои мо ба ин бадбахтӣ даст назананд. Шумо ин дуо кунед ин корҳоро, шумо ҳаракат кунед ки мақсад мардума аз ин хел корҳо манъ кунед. Вале ҳозирада ту ҳеҷ вақт аз фотиҳа бар нагард. Фотиҳата мисол то тӯй рафта бирасон, хонатонда ба хушиву хурсандӣ мисол оилата бубар, зиндагиякотона хуб кунену хоб дар ҳаққи ӯ духтарак дуо кунен. Иншоаллоҳ худои меҳрубон шояд аки кора кардааст пушаймон мешавад, бо барои ояндаи зиндагиш як дарс ҳам мешавад. Мо ҳам дуо мекунем, ки Худованд ин шармандагиҳо ва ин мушкилотҳоро ай болои ин миллату ай болои алалхусус ин хоҳари мо дур гардонаву ягон одамаки хуби нека биёву зиндагӣ нека ало насибаш гардонад. Як саволи дигар охирон мехонам, иншоалло баъд дуо мекунем. Мегӯяд, зане ки се маротиба дугоник ё сегоник ба дунё меорад, ба он зан ҳамхобагӣ ҷоиз аст ё на? Яъне як зане ки бибин ду бор ё се бор дугоникӣ мекунад. Дар мардуми мо ай вақташ ҳамин гапҳо буд, ки вақте занак се бор агар дугоник кард, ин зана дигар мақсад ана бибихотун мегану ё халифа мекунанд мегаву ҳар хел чизҳоеро мисол мардум ба забон меоварданд ва гӯё ки дигар бо ин зан зиндагӣ ё ҳамхобагӣ дуруст нест. На, ин ҳарфҳо, бародари азиз, ҳеҷ ҷое надорад. Иншоалло ин занак бисёр занаки босаодатай. Бибинед, як хубиш ҳамие ки дар 3 сол 6 фарзанд оварда, вале барои 6 фарзанд 6 сол дар кор буд. Як марҳамати илоҳӣ ҳам барои занай, ҳам барои мардакай. Барои ҳамин яъне бо ин никоҳ бурида шавад, бо ин зиндагӣ дигар дуруст нашавад, бо ин ҳамхобагӣ нодурустай, на, ҳама ин гапҳо сафсатанд, ҳама ин гапҳо ягон гапҳои гӯем ки ита поядор нест, ай нигоҳи шариат нест. Барои ҳамин баръакс ин хел зана, бародарои азиз, бояд ки шумо эҳтироми дигар дошта бошед, бо муҳаббатон ба ин хел зан бояд зиёдтар бошад, бо дар ҳаққш дуо кунед. Худои меҳрубон имонотона комил кунад, хотимаотона ба хайр кунад ва Аллоҳи меҳрубона дуо кунем, ки ин саволҳоеро ки бародарои мо, хоҳарои мо ирсол мекунанд, ки сабаби бо донистани ҳазорҳо одами дига мешавад, Худои меҳрубон умри дарози имони комилтон диҳад. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين.